бо гузашти 4 рӯз аз нопадид шудани Малика ва Сабина Араловаҳо ҳанӯз ҳам аз онҳо хабаре нест. волидайни Малика ва Сабина мегӯянд, бар изофаи ҷустуҷӯи мақомот ва нашри эълон дар шабакаҳои интернет тақрибан дар тамоми гӯшаҳои Душанбе акси он ду духтарча ва эълони гум шудани онҳоро паҳн карданд. Ису то Варзоба часпондагем, ису то Вахдата часпондагем, тарафҳои Сор часпондагем, бо дуруни шаҳрдани дуруни қишлоқошта часпондем. ягон кас ҳамин ту ҳамин рӯза телефон карда ки шояд ягон нафара дид? як ду се кас занг задастиянд, неки аниқша гап намезананд. волидайни Малика ва Сабина хобу хӯрокро аз даст доданд ва дар ин 4 рӯз бо дамидани субҳ дар хона намешинанд ва пайи ҷустуҷӯи ҷигарбандонашон мешаванд. ҳамин дуруни чизда бозӣ кардаста будам, плашаткада бозӣ кардаста будам вақти буромаданашда. Ба отам иҷада уборка мекунанд. Ним соат хона буромадан ки уже бачаҳо нестанд. Вообще намебуромадан. Батам рӯзи бозор, рӯзи шаҳри бозор ҳаминҷа мебуромадан, амоям абидода фақат. Сатои ду мебуромадан, 3-4-5 мумкин бисёр 5 медуромадан. гум шудани Малика ва Сабинаи кӯчак ҳамраии бесобиқа дар ҷомеаи Тоҷикистонро ба бор овардааст. дар шабакаҳои интернет, ба хусус шабакаҳои иҷтимоӣ, мардум бо огаҳ кардани якдигар дар пайдо кардани кӯдакони гумшуда саҳми худро гузоштан мехоҳанд. вазири дохилаи Тоҷикистон бо фармони махсус ҷиҳати пайдо кардани он ду кӯдак гурӯҳи махсуси зудамали ҷустуҷӯӣ таъсис додааст. вале волидайн ягон гумонбаре дар робита ба гум шудани фарзандони худ надоранд. душманам надорам ки ман душманӣ кунам. душман медоштам ки мен гуфтам я душман дорам. ҳамон каза безек кадаги я чи кадаги нестем. ҳамон каза хафа кадаги нестем. волидайни Малика ва Сабина ки умед ба пайдо кардани фарзандонашонро доранд, бори дигар аз тариқи навори озодӣ ба мардум ва ҷомеаи кишвар муроҷиат карданд, ки дар пайдо кардани фарзандонашон ба онҳо кӯмаки худро дариғ надоранд.